Хунук шуда. Ҳай, муаллим чӣ қадр суоли қин дод, чӣ хел ки ҷавоби суоло биёбӣ? Ҳеҷ гап, намерем авто, чому мепурсем ухи. Ту чӣ охиби? Ҳамон суоли муаллиму фикр кардам, суолаш чӣ буд? Ман шуморо намедонам ку, ман мерам, ай бобӣ мепурсам. Майли, хайрам. Вой, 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 кампирҷон, мана нигоҳ куда, ин ғулинго саломатиду фоида дорад, дилу мустаҳкам мекунад. Фаҳмиди, кампирҷон? Беҳад ғулинго хубай, барое ки ғулинг, мана барое ки ғулинг, барое ки кулулай барои фоида дорад. Омадӣ, бачаҷон? Омадам, бобӣ. Биё, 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 бачаҷон. Бобӣ. Лабай. Як суол доштам. Лабай. Як суол дорам, мегӯм. Ҷой, бугӯ. Ҳамин ҳодиса ай фалокат чӣ фарқ дорад? Воҳ! Ин гапа ай куҷо буровардӣ, бача? Муаллимам дар мактаб суол дод, гуфт, рӯзи то рӯз душанберо бикоем, биёем, ҷавобшо мада бигем. Ханда шузана. Ана вазифаи хонаги муаллими хуб ана ҳами хеле мешавад. Раҳмат падару модари муаллимта. Ана ҳодиса ай фалокат чӣ фарқ дорад? Ҳодиса ай фалокат чӣ фарқ дорад? Масалан, ман ҳар семон, ма, ту, Момад, дар таги барфу борон дар роҳи лой рафтесем, чилап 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 чилап, бо пеш мо як дарёи об мегузарад. Оби дарё ҳамин қадар хунукай ки ваҳ, оби дарё хунукай, бо камкам оби дарё ях кардагиай. Ана Момад боша, ҳамин оби дарёро тамошо кунем, моҳиё яке хез мекунад гуфта, лав лави дарё рафтесай. Яке Момад почишу дар болои ях мемонад, ки ях мешкана, Момад дар дуруни оби дарё ғарқ мешавад, дар дуруни оби хунук ки ях ғарқ мешавад. Ма бошу тамоша кардам, хандидаесам. Ин меша ҳодиса, ҳодиса мешуда. Лекин агар яке мебинем, ки ту, инами ту меравӣ, ай дасти Момад инам ту меқаби, ай дуруни оби хунуки дарё мерориша, ана иш меша фалокат. Яъне ки аввал ҳодиса мешавад, ки ба фалокат шавад. Яъне ки ҳодисаву фалокат ҳардушон сахт вобастаанд, бачаам. Не ки баъзе вақт, бачаам, ҳамин фалокат беҳодисаам омадан мегира, ҳа.